ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи таъоло ва баракотуҳ ба кулли бинандагони шабакаи садои умед ва ба кулли мардуме ки алҳол моро тамошо карда истодаен. Худованд нигаҳбонатон бошад. хуб бовар кунед, чанд рӯз шуда ҳамин интернета назар мекунам. бовар ки завқум, шавқум ай ҳамин интернет хунуқ мешавад. Намехоҳам дигар як видео кунам, намехоҳам дохили ҳамин интернет шавам. тоҷик ба тоҷик соз намегирад. айби ҳамдигар меҷӯянд. бовар кунед ҳамин кора ман дар тоҷикиҳои худмон мебинам. дар дигар давлат на. ман ҳама навороро тамошо мекунам. лекин бовар кунед ба мисли ҳамин худмон тоҷикҳо бахили ҳамдигармон ягон давлати хел нест. як инсон дар фалон ҷо рафт кор кард, вай зино кард. о зино кард ба ту чӣ? гуноҳи вай байни худову худаш ҳаст. ту чаро ӯро ошкор мекунӣ? худо мега ошкориш накард. вай дуздӣ кард, вай фалон кор кард. ҳар коре ки кард дар назди худованд худаш ҷавоб мегӯяд. ту чӣ кор дорӣ ӯро гирифта дар интернет нашр кардаву ҳаёти ҳамона месӯзонӣ? вақте ки ӯро шарманда мекунӣ, бовар ки ай ҳаёт сер мешавад. ба даст ба ҳар корҳо мезанад. ҳамин бада бад гуфтӣ, ӯ бад шудан мегирад. мо бояд ӯро нагем ки ту бадбахт ҳастӣ, ту русиё ҳастӣ, ту зинокор ҳастӣ. на, бояд ин хел нагӯем. гӯем ин корат хато ҳаст. ту инсони хуб ҳастӣ, ҳамин корҳо туда намезебад. иншоалло боз аз инда хуб мешавӣ. хуб гӯ иншоалло ки ӯ хуб мешавад. ана ин рӯзи қиёмат ҳисобу китоб дорад. ин аз рӯи бахилии инсон мешавад. накунед бародарон, бовар кунед миллати худмонро паст задан аст. тоҷик будани худмонро паст задан аст. вақте ки як ӯзбекистон ё ин ки афғонистон ё дигар ҷоҳо моро тамошо мекунанд, вақте аҳволи моро мебинанд, чӣ мегӯянд? инҳоро бо ҳамдигар соз намегиранд, дар ҳамдигараш бахил ҳастанд. касе чӣ коре кард дар назди худованд худаш ҷавоб метиҳад. та ҳамон наворакҳои хитаба ки ба ягон кас кордор нашав, як чизе ки барои мардум фоиданок бошад, ҳамон мардумам дар ту чақа намерасад, турам дар мардум чақа нашав. ба ҳамин бародарон гуфтанӣ ҳастам ки вақте ки дохили як навор мешинед, тамошо мекунед, маъқултон ки нест, бурен ай навор тамом. маъқултон ки бошад, ҳамин поён дар комментария ҳаст. дуроен дар ҳақмон дуо бикунед. ин ҳамин кор. на аз ман, аз касе ки бошад. маъқул нест тамошо не ки сухани бад нагӯ, гунаҳгор мешавӣ худат. ӯ чӣ коре ки мекунад? кардан гира фақат дуо ки худованд ҳидоят кунад. тамом, ҳамин қадар кор. бовар кунед бародарони азиз, ҳамин канали ман қариб 200 000 зиёд подписчик шуда истодааст. аввал якум ба дастгирии худованд, ин худованд худаш дар дили бандагонаш андохтага ҳамон бачаҳаку мисол ҳамон бародаро дар мо подписатсия кардаги ҳастанд. мисол ҳамин одамое ки дар мо подписатсия кардаги ҳастен, аз ҳаматон миннатдор ҳастем. худованд аҷртон диҳад. медонем ки як чи фоида ҳаст, подписатсия мекунед. ин ҳам ман фақат аз ҷониби Аллоҳ мебинам, на аз каси дигар. барои ин ки мара ягон кас дастгирӣ кардаги нест дар интернет. вақте ки подписчикои ман кам буд, ба чандтаош муроҷиат мекардам, қатим гап намезаданд. дастгирӣ мегуфтам, дастгирӣ намекардам. ҳатто сума метумтон гуфтам дастгирӣ кунед, хелеш бовар кунед, дар як ҳафта як бор ҷавобам намедоданд. хайр, ман бахшидаги ҳастам. ман онҳо ки бахилӣ карданд, ман ки намекунам. ин ҳам ба кӯмаки шумо иншоалло ки аз ҷониби худованд аст. вақте ки ман 100 000 зиёд подписчик шудам, 200 000 шудам, душманҳо зиёд шуда истоданд. иш мехиза ответам метава, иш мехиза ответам метава. охи бародари азиз, надори ҳунар, як ҷоак бишин. дори ҳунар марҳамат сарф ки як коре ки тамошобин дар ҳаққи раҳмат гӯяд, на ин ки лаънат. ҳам худат гунаҳгор мешавӣ, ҳам ҳамо тамошобин. бародарҷоно, блогерои азиз, биёед мо бародар шавем бо ҳамдигар. да ҳамдигар аз оне ки бахилӣ кардана дастгирии ҳамдигар шавем. агар мо ҳам хестан гирем, якумаш обрӯи ҳамин давлатмон, обрӯи тоҷик буданмон, обрӯи мусулмон буданмон аст иншоаллоҳ. шояд ки мо 1 миллион подписчик шавем, шояд ки ҳар моҳ суме ки ман ҳамин ютуб мегирам, як ҷавон аз зан тием, як камбизот аз зан тием, як ятима бигирем, ягон хонаи бепаростдора иншоаллоҳ ки рафта обод кунем. ҳаракат кунед дӯстони азиз. ба худо қасам, ҳар коре ки шумо бекунед дар ҳаққи ман, мисол подписатсия мекунед, лайк мемонед ва дар комментария суханҳо менависед ва падалисташ мекунед,
ҳамаи ин ҳам иншоалло ман ба назар мегирам ва ҳар суме ки ман кор мекунам аввал иншоалло ӯ хайрша ҷудо мекунам ва ман 1 миллион шудам шояд ки ҳамин суме ки ман хушту кор кард ман ҷавонҳои камбизоата ёрдам мекунам мерам заншон метам иншоалло касе ки қуввати зан гирифта надорад мисол ятим аст ҳамон рафта зан метиҳем ин ҳам савобаш дар шумо мерасад ки бо дастгирии шумо шудаги аст ҳамин кор бо ҳамдигар бояд ки ҳамихе бародар шавем дигар кас тамошо кунад ҳасуд қилад бовар кунеда бародарҷоно ба ҳамдигар ҳеҷ гоҳ бахил набошед касе ки подписчикош зиёд мешавам ман хирсанд мешавам тоҷик аст хирсанд мешавам да ҳамаш подписатсия кардаги ҳастам ҳамин блогеро да ҳамаш да мекунам баъзеш ки видеои хуб намекунанд ман ҳамона тамошош намекунам видеое ки хуб ки кард ман ӯро тамошо кардан мегирам ҳамонам барои ман як илм аст як чизро мефаҳмам ва бовар кунед охи дар кор неста як бародара бад дидан дар ҳаққиш ҳар рӯз навор кардан маҷбур канали ҳамонро киштан ин айрӯи бахилимон мешавад айрӯи ҳасад хӯрданмон мешавад ҳаракат ки меҳнат ки каналта бардор ҳамин мара ягон кас дастгирӣ накард ғайр ай худованду аз ҳамин бародароне ки дар ман подписатсия кардаги ҳастанд мара ягон кас реклама накард ки о бидуред дар ҳамин канал подписатсия кунед аз ман валлоҳ қасам чизе кунам барои фоидаи ҳамин шумо асту барои фоидаи мусулмонҳо асту барои фоидаи ватанмон ҳаст чаро дигар давлат ҳамин корҳоро намекунад дар зидди ҳамдигар видеоҳо намекунад айби ҳамдигарша намекобанд танҳо мо ҳастем ҳамин хел бигзор дигар давлат кард мо накунем чӣ кор доред дар як каси дигар барои 2 сум пул шуда як каси дигар шарманда накунем ҳаракат кунем бародарҷоно наворҳои хато накунем китобҳо гирен хонен айрӯ китоб гап занен мисол ягон чи вақте ки ҳеҷ намеояд фақат атве додан як каса сиёҳ кардан дар ҳаққи як кас тӯҳмат кардан ман аз дашноми мардум умуман зиқ намешавам чунки устозамон ҳоҷи мирзоро дар комментариҳош ҳақорат мекунанд дашном метиҳанд бародар мо диловар сафарова дашном метиҳанд ки ҳамеёд на як каса гуфтиянд ки барав зино ки як каса таҳмат накардем як каса барои бад набурдиянд мо ҳам пайгири ҳаминҳо ҳастем пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам дашном мекарданд лекин бародар худат гунаҳгор мешавӣ як коре кунем ки аз мо ба шумо як фоида расад аз шумо ба мо фоида расад сухани неки шумо дуои шумо барои мо фоида аст наворҳое ки ман ба шумо мекунам иншааллоҳ ки барои шумо ҳам фоида аст бисёриҳо медонанд бисёриҳое ки намедонанд аз ҳамин ҷа меомӯзанд ки бадӣ кардан наметавонад ҳар як шахсият бадӣ кардан метавонад валлоҳ қасам дар ягон кас бахилӣ надорам ва касе ки чӣ подписатсия мешаваша чӣ қадар сум кор мекунад кордор нестам худованд мегӯм подписчикоша бозам зиёд гардонӣ бозам зиёд сум кор куна фақат тавфиқш ди як наворҳои хуб куна ки барои бародарон фоиданок бошад бахил дасташ кӯтоҳу гӯраш танг аст бародарҷоно ба ҳамдигар бародар шавен обрӯи дини исломи худтона бардорен обрӯи ватани худтона бардорен дар кор неста як каси дигара сиёҳ кардан дар интернет партофтан ин кори мо нестай барои мо намезебад рӯзе аз рӯзҳо мо аз ин дунё меравем дар охират ҳамаи ҳисобу китоб дорад ман намедонам бародарон барои чӣ маро бад мебинанд ман чӣ гунае ки дар навор ҳастам дар ҳаётам ҳамин гуна ҳастам ман шӯхӣ мекунам бо бародарон дӯстон шӯхӣ мекунам аммо чӣ гунае ки маро мебинед ман анами хел ҳастам ман на ҳаққи як каса валлоҳ мехӯрам на як каса мегӯм бира ту зино ку қайд бародарои ман дӯстои ман мара медонанд хушоне мара навор ма тамошо кайса бошанд bedonанд ки ман чӣ хеле ҳастам дар ҳаёт хай одамое ки мара сиёҳ мекунанд шумо онҳоро бовар мекунед касе дар ҳаққи ман чизе мега ҳамаш тӯҳматай дурӯғай бигзор ки кардан гиранд барои ҳамин сабаб биёед ҳамин ду бародаре ки ман ба шумо тавсия дода истам ссилка дар таги видео мемонам дурӯин обрӯ нашавед дастгиришо кунед бахилӣ нашава байн монда тоҷик химона ба як подписатсия кардани мо ягон ҷои мо кам намешавад на сумтон кам мешавад на ячи дигар вақте ки бахил ки нашиди худованд тара аз ҳама ҷо метиҳад иншааллоҳ ҷое ягон сухани баъде гуфта бошем узри зиёд мепурсем бозам ба ҳамаи блогерҳо мегӯм ба ҳамдигар бахил нашавен бародар шавен дӯст шавен худованд ҳаматона миллион гардонад ман бовар кунед дар ягон тайта бадӣ надорам касе ҳастед наворҳои хуб кунед иншааллоҳ худованд мо дуо мекунем ки худованд миллион подписчик шавен миллион кор кунен
و این هم آبروی وطن ما هست که از یک جا هم ما را تماشا میکنن، میگه که این جوان تاجیک است، مسلمان است، نوارهای خوب دارد، بیا همه یک دستگیری کنیم، تماشاش کنیم. قدری تاجیک برداشتن هستین. وقتی که میدوری در اینترنت ای زینوکاره، ای بدبخته، بیا همه اسیو کنیم، وای دوزای قدر پلی مردم هم میدوزه. خدا در حیات چگونه هستی؟ فرشته هستی؟ کسی نیستی در حیات. چی میدونی که همون انسان قدر منزلتش ای تده بالا باشه در نزد خداوند. بعد به خدا بسپار میگه، خدا میگه بعد به ما بسپار. خداوند بعد مهلت میتیه. انسانی که حرام خوری میکنن او را مهلت میتیه. روزی از خود درسشون چنون میزند که در کار نیست. وقتی نمیتونی نوار کرده نکن. در یک کس یک سخنی بد نگو. وقتی که میتونی هنر داری، مرحمت، یک چیزی که برای برادران فایده‌ناک باشد. ما اول گفتگی هستم که یک نواری ما برای مردم بیفایده باشد، همون سومی همون ما در حرام. ما الحمدلله کاری میکنم که ای نواری ما یک ذره هم که باشد برای دوستانم فایده‌ناک باشد، یک ذره هم که باشد. من مهنت کردم، الله شاهد، به خاطر الله هست، به خاطر وطن و به خاطر نمی تماشابینانی که در ما پد پیسه کردگی هستند. میرم درون کوه میروم، از یک نواری من عموما ما در فایده‌ناک نیست. من میرم همون که فیلم میگیرم، با نوار میگیرم، مونتاژ میکنم، مثال برادرو را قطیمون میگیرم میبرم. راست خودی که میکنم در من همه را بود نمیکنه. نه که من به خاطر رضاگی الله و برای که تماشابینان ما همه یک فایده بگیرن. هنرش داریم الحمدلله، کینوش هم میتونم کرده، همش هنر دارم، اما همه این با صبر است. انشاءالله روزهای نزدیک میشود هر یک چیزایی میگیریم که من خرسند میشم که یک تاجیک وای این چی اختراع کرده، او تاجیک میدون چه خیلی ویدیو کرده، چگونه یا فیلم کرده که باور کنی من راحت کردم. ما همه فورمانم خیلی چیز میدارم تماشا میکنم. دلاور سفرفه چه سخنهای زیبا میزند، آنها برای ما فایده‌ناک است. قاری میرزا محمود جان تماشا میکنم، برای ما فایده‌ناک است. ویماس تیوی یک شبکه در اینترنت، ویماس تیوی ما تماشا میکنیم، مخی راحت میکنم، باور کنیم برادر جان، راحت میکنم. برای اینکه نوارهایی دارد که برای ما فایده‌ناک است، خیلی و خیلی فایده‌ناک است. من اینها را تماشا میکنم و انسان همه بلاگر را تماشا میکنم، همش تماشا میکنم، همه تون قندتون را بزنین به خدا. مثال نوارهای خوب میکنین، خداوند همه تون خیر تیاد. همون انسانایی که خیر شما میدونن که نوارهای خوب دارن و با دیگراش هم گفتنی هستم که خداوند شما هم خیر تیاد که نوارهای خوب کنین، حرکت کنین، فقط به مردم فایده‌ناک باشد. اینم که گپ داشتم برای مردم خواستم رسونم که تا قدر تاجیک پس نزنین، قدر مسلمان پس نزنین. یا خیلیش ریشش انا همین قدر است، در آمدن نه اوچه میموند نه آتا میموند. یا خیلیش باور کنین میدونه در کامنتار سگی تو لعنتی تو شیطانی تو حرامی، خیلی حرام و شیطان مخی تده چی هسته برادر. مایل با گفتی تو لیکن در نزد خداوند خودش میدونه که چگونه هسته. بازم خداوند هر یکی ما و شما رو برای صراط المستقیم هدایت کند. حتما بازم میگویم در شبکه‌مون ابونه شوین، دستگیری شما انشاءالله برای فایده خودتون هسته. همین 1 میلیون پادپیچ شد شاید که ما سوم خوب گیریم. رفته هر ماه یک جوان سومی که میگیریم انشاءالله هر ماه هست، یا اینکه در یک سال 3-4 نفرم، اگر که 2 نفرم که اگر ما صاحب بیزن کنیم، یک یتیمی رو صاحب شوهر کنیم، ثوابش اجری دارد که باور کنین تا روز قیامت در نامه اعمال ما و شما میرود. بازم خداوند نگهبان هر یکی ما و شما باشد.